ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбеша, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. ҷангвари бебохти тоҷик Нурулло Алиев баъди дуюм ғалабаи худ дар ташкилоти UFC миннатдории худро ба ҳама расонида чунин суханҳо навишт: ассалому алайкум ба ҳама. Ташаккур барои суханҳои гарм ва табрикотӣ. Ман дастгирии шуморо ҳис карда истодам. Ба UFC ва коргарони онҳо миннатдории худро расонидан мехоҳам барои кӯмак дар омодашавии ман. Дастгирии онҳо маънои калон дошт, махсусан шахсе ки дар вақти ҳафтаи муҳорибаҳо барои ман шириниҳо омода мекард то боздид, навиштааст Алиев. Хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев рӯзҳои истироҳатии гузашта ҷо Солекиро шикаст дода рекорди худро 10-0 кард ва ҳамин тариқ ӯ ба муҳорибаҳо бо ғалаба баргашт. ана барои рақиби ӯ ҷо Солеки бошад ин сеюм мағлубияти пайдарҳам шуд ва ӯ оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт: имконият ва визовро қабул кардум. Ин корро фаҳмида кардум, лекин ноком шудум. Ман ин корро ҳар дафъа мекардум, чунки худованд ин сафарро барои пайдоиши ман сохтааст. Ташаккур ба UFC, оила ва дастаи ман, ҳамчунин ба рақиб барои муҳорибаи беҳтарин, навиштааст Солеки. Ва дӯстон, бо эҳтимоли калон баъди ин муҳориба Солеки аз UFC ронда мешавад. инак дӯстон, аллакай шаби 18 ба 19 январ турнири калони UFC 311 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир реванш байни Ислам Махачев ва Арман Сарукян мешавад ва биёед мебинем ки онҳо пеш аз ин муҳориба оиди якдигар чӣ суханҳо гуфтанд ва оғоз мекунем аз суханҳои Арман. бо Ислам ман мушкилӣ намебинам, чунки ман медонам ки чӣ гуна ӯро шикаст додан дар кор. Дар муҳориба зидди Пория ӯ хеле бад менамоид. ӯ гӯштин гирифта натавонист ва ӯ зуд хаста шуд. агар ки ман дар ҷои Пория мешудам, ман ӯро шикаст медодам, аммо ман ин корро дар турнири UFC 311 мекунам. ман Ислам Махачевро ба нокаут равон мекунам. баъд мо бо ӯ боз меҷангем. ҳозир ин беҳтарин муҳорибае ҳаст ки ба ман додан. дар Русия мо мегӯем ки як тиру ду нишон, чунки ин яку якбора ҳам реванш ва ҳам муҳорибаи унвонӣ мешавад, гуфтааст Сарукян. ана Махачев бошад чунин суханҳо гуфт: ман ҳоло ҳам гуруснаюм. ман камарбанди худро чандин маротиба ҳимоя кардан мехоҳам. аз ҳамин сабаб Арман бояд ки барои муҳорибаи вазнин омода бошад, чунки ман ҳадаф дорам дар ин бозӣ бузургтарин шудан. ман 100% тайёр мешам. ман чемпионам ва ман камарбанди худро ҳимоя мекунам, гуфтааст Махачев. ана дӯстон, чемпиони вазни нимёнаи UFC Билол Муҳаммад гуфт ки кадоме аз онҳоро ғолиб мебинад. агар ки мо муҳорибаи онҳоро зидди як рақиб Чарлз Оливера тамошо кунем, аён мешавад ки Ислам дар дигар сатҳ аст. ӯ дар ҳама мавқеъ зуртар аст ва аз муҳориба ба муҳориба боз ҳам зуртар шуда истодааст. мо як реванши ӯро зидди Волкановский дидем ва Ислам ӯро ба хоб равон кард. фикр мекунам ки дар реванш зидди Арман ӯ ҳамин гуна кор кардан мехоҳад. Ислам нуқтаи калон гузоштан мехоҳад ва нишон додан мехоҳад ки чӣ қадар ӯ аз Арман фарқ мекунад, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, худи шумо оиди ин прогнози Билол Муҳаммад чӣ фикр доред? ба фикри шумо Махачев ин дафъа Арманро фавран шикаст медиҳад ё ин ки Арман Исламро манъ карда чемпиони нав мешавад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.